Якумаш родноёи ма мада фарқш нест. Касе ҳаста неста я бор бояд фикр кунем, қатъиян ака хушу гапзанон кунем, ай пеши бишинем, хушу маслиҳат кунем, бо видео мебурад, точно мебурам ё ки намебурам, иншоалло. Раҳмат, брат. Сухан дар замина монди, гап нест, ака. Чақчақ мекунем. Ҳамаи савол чӣ? Биё набиги ҷиҷи. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинои канали Барори кор. Имрӯз батли чорта батлай, короче, и организатори батлай охирон чи охирон бор гуфти, чӣ хеле гуфти? Аввал охирон. Алайкум ассалом. Чӣ гуфтани, ака, чӣ хелай ошени? Хидм қабм, хидм қаби. Ман хидм қабм. Ва алайкум ассалом. Хас шени соза ку талпа хеле омада, хиёл мекунем ки ништак мешавад. Хиёл мекунӣ ё аниқ? Аниқ гуфта наметавонам. Чӣ? Наметавонам зи. Ӯ батл да аниқ гуфта будӣ ку? Хоб, батл да аниқ гуфта будам, ашпа кардам. Батлайрора чӣ гуфтанӣ? Хай, чӣ хеле абиша кардаган, ҳам хел бикунанд, 100% мешавад. Агар накунанд, чӣ мешавад? Как обычно. Батлер. Гонорари ҳамаша додагӣ? Как чӣ хел гуфта будам, 50%. 50? Не, 50%. Агар безеб кунанд, гуфтагӣ будем, 50% гаша намегира. Агар маъқул нашава, мегиранд ё не? Не, аки договор карда будем ки безе выступать кунанд, не. Аки бисёр договоро буд, не ки договороро ман чӣ хеле ки медонам, бисёрш дига хешидагия. Ишам дига хе мешава ки мерава то охира? Не, аки икара дам то охира мерава. Аниқ? Ҳав. Хай, мебинем бо. Ҳазор раҳмат. Ба гуфти ту, э, ту организатори, а, каёдам ронда. Ма кем бра? Ма. Худо нигаҳбонад, ҳазор раҳмат барори кор. Хоб, батл омадӣ? О, ака, батл омадам. Кира дастгирӣ? Рости гап, ҳамаш маъқул, батлашон теж. Баландтар гап зан. Рейкл да, короче, да. Рейкл. Ба фикри ту хато накардӣ? Далершонам чётко, яка далершонам тамошо мекунем, бо рейкл маъқул да. Кани, ака, суро бол бол тамошо кунам, гава чӣ гуфтеса? Ай, ӯ ду батлери дига чӣ? А ду батлери дига ки будам аю? Яш 0 грамм буд, яш десантуро. 0 грамм, 0 грамм. 0 грамм. Чиста барои рейкл омадагӣ? Ҳо, ака. Мардак бори худаш занг зад, биё. Не. Аниқ. Худо нигаҳбонад, ҳазор раҳмат барори кор. Муслим ба пеш. Муслим ба пеш. Муслим омадӣ? О, бале. Чӣ ба омадӣ? Далершо дастгирӣ. Бо аю ду батлери дига чӣ? Аю ду батлери дига 0 грамм, ака. Кира? 0 грамм. Ба гуфти ту ай ҳар чорам ё ки зур мекунам? Акай, Далершо конкрет мекуна, 0 грамм мақсад хай нормал неда. Агар Далершо бой бита? Бой бита, голос мада Далершо метум. Боям бита? Да. Чӣ ба номардӣ мекунӣ? Не, номардӣ намеша. Хай, бой додай, чӣ ба голос наметӣ? Ака, хай Далершо даст даст. Чиста барои ака будана, так бой бита меги и брида, на ки голоси ма ида. Ранги судиё. Да. Давоши, ҳазор раҳмат. Биё, ака, куя савол ҷавоб кунем. Короче, Яндекс дастгирӣ кеса, барои ҳами даиҷа мекунем. Ассалому алайкум. Ака, чӣ хел? Хуш омадӣ, ака. Кира дастгирӣ омадӣ? Ака, Далершоро. Десантурора. Далеру десант. Ба гуфти ту ки мезана? Конечно, Далершо. Ма тайёришона дагим, рейкл мезана Далера. Далершо 100%, мо боварӣ дорем ки мезана. Ма тайёри ҳарча дагим мезана. Ба фикри ту, агар нигоҳ, агар рейкл бизана да батл, да голса кира метем? Далершо да. Далершо бизана, назана, мо қатиша мақсад мезана, иншолло. Чиста бародарона? Бале. Аю ду кас чӣ? Аю душани мақсад соза. Не ки фикр мекунам, батли рейкл Далершо фикр чиста носхӯрак сабрхӯрак мешавад. Носхӯрак сабр. Носхӯрак, а? Вақта нос фаҳмидам, мегӯм нос чӣ да? Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Саломат бошӣ, ака. Тамошои барҳаво гуфте гузаштагиҳо. Биё. Чӣ хел барик? Меша, асосан сӯзи ака, саломатиҳо ништия. Меша. Кира дастгирӣ омадӣ? 0 грамм, ака. Ай ду кас дига чӣ? Ду кас дига комаш зур куна, ака. И? Рейкла ка мегуфти не ё меган ки Далершо боям бита ка голос ма метумаш. Рейкла боям там голос ро мекунам. Ай у дукаши 0 грамм. Яки бой бита. Мезана. Яки бой бита. Хай медонам ки сайру чи хеле. Хай яки бой бита. Хай голос метума. Голос метума. Номардӣ мекунеш мо каси брид ҳамура голос битен. Мо ака мо и қака будем барои поямон калон шудагем. Хай ака шар нест ки барои поям калон шудӣ биёи рӯз бигӯй ки бой додагирам боша бигӯй брид. Хай мебра ака. Худат кай батл меброи? Ба қариби насиб. Қад ки? Желани кумаш боша ака. Медонӣ ака ба хай дига батл намемонад пишти шумо. Чӣ ба? Ама ки дачо када. Сага омадам. Майл ака паноҳ ба худо. Хуш омад додарҷон. Мошинчаро кай мешӯӣ? Ман қашуштумш ки. Бра кимша. Ягон кас дига гап намезана. Биё ака. Биё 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 ки ҳозир мегум депортат мекунам биё ида. Чӣ хел? Салом алейкум ака. Сози хуб мешавам. Батл омадӣ? Ака. Кира дастгирӣ? Хай Далершора, Далершора ака. Далершора. Ай ду тагаши? Ай ду тагаш 0 грамма. Тра чӣ ба депорт мекунанд? Намедонам ака ба худо. Чӣ ҳозир ма гуфтум саго, ту баъди ма гире. Мегӣ, ам ҷа медонам, меқабан рост рӯй мекунам. Чӣ охи документа соз нест? Конечно. Чӣ документ намекунӣ? Намедонам ака. Чӣ ма ин батл омадана документ намекунӣ? Хелам ту хай омадем, чӣ кунем ака? Ме хай не қавақ батл набуд, чӣ документ намекунӣ? Дум баъди ма гире ака мана депорт мекунам. Мекунем шака, мешава. Баъди батл мешава. Ай ду кас ки ба фикри ту мебарад? Ай кадом ду кас? Чорта батла исбени Яндекс битава ки кам кам дастгирӣ мекунад. Чорта охаму Далершо гуфтум ку. Охи бо ду када батлер га. Уш кия охи? Сантура қати 0 грамм. Хай гуфтам ку 0 грамм. 0 грамм ухака. 0 грамм? Конечно. Агар 0 грамм бой бита гол самитиша? Не ака. Ма тарафдори ҳақиқатам кадомеш бихонам уш. Гап надорам. Ба худонам хашдам. Короче, хеле ира реклама кардем бачаҳако, касе мехоҳад доставка кор кардан Яндексда, инем номро да бинависа, короче, подключаш мекунем, мебурад доставка кор мекуна. Да Питер будагиё таксия биё ҷа ака, биё ака мефурад. Салом алейкум. Хуш омадӣ ака. Кира дастгирӣ омадӣ? Дешанта. Бобо, аю ду тайгаш чӣ? Рейкла. Кира? Рейкла. Рейкла худат монанди ба Рейкл, медонӣ? Амак бачама. Амак бача. Короче, ба гуфти ту ки мебра? Хай сильнее шуна. Касе бибра голос набуда? Конечно. Молодец, гап надорам ака. Чӣ гуфтани батлерора? Хай, ҳамаш да удачи. Я шоид нормальный дамгири. Ай хиди Финляндия омам, дешам подводить накунӣ. Ай куҷо омадӣ? Ай Финляндия. Деди, ай куҷо? Ай Финляндия. Финляндия тамошо омадагиан ё. Я бурга. Ай Финляндия, Финляндия. Зинда бошӣ ҳазор. Лайла, гап нест. Гапонтон. Кам кам шӯхӣ мекунад ки батло хушуша. Биё ака. Биё ака. Ассалому алайкум бачако. Якамон зангира, ягон духтар агар бошад, даим номро бинависа. Номроро бинавис бугу. А зандуро. Тамом брата, хисри доқ қид мекунад. Кира дастгирӣ омад? Куҷо мери бе батла пурсем? Мо кира десана чо мекунем? Мо шона дастгирӣ омадагӣ. Охи иҷа бат нишон нест, ҳоҷи шида. Десан, десан. Аю ду кас дига чӣ? Райки. Рейкл. Рейкл да, тамом. Агар Рейкл бой бита? Рейкл бой бита, репа бас кунад охи. Ба голос такира мети? Кида? Агар бой бита Рейкл, на Рейкл дастгирӣ омадӣ, Рейкл бой бита, голос такира мети? Ҳеҷ када дига. Голосро намети? Молодец, гап нест. Бас кунад, ба касе бой, касе бой дод, бас кунад. Чӣ гуфтани батлерора? Кадома? Батлерам чор батлера. Ам чор батлер, касе бой дод, бас кунад, дига нахӯрд. Наброя батл. Гап нест. Батлеро фаҳмидем, бой доден, дига батл накунӣ. Биё, биё, мухлисои 0 грамм биёем. Биё охи. Биё, ягон кас 0 грамм аста? 0 грамм мақсад мухлисоша? А, мухлисои 0 грамм аста? Ҳами як кас омада 0 грамм даст. Не, чанд кас буд ку? Ин айтра? Ама 0 грамм биё хуй. Биё иҷо. Эт қатида гап задем? Хай, хуш омадӣ. Хай, со. Кира дастгир омадӣ бе ғарзаи 0 грамм? Далера. Далери беника? Не, Далершора. А, Далершора ба аёдум биромада. Ба гуфти ту ки мебарай ҳар чорам ё? 0 грамм бояд бибарам, барои ки опытиш калона. Лично барои мара опытиш калона. Ака, то ҷои ман медонам, опыт калонора дидем, ки уҷа дига дилшон айреб мондагия, дига тайёрӣ намебинанд. Як кирам ам хекна. Чун ранги рай, ранги чи? Ралли. Ранги ралли. Хай, мебинам. Агар бой амта гол самитиша? Не, бой бита чи хеле безеба ё. Молодец. Ма тарафдори ҳамем, ки касе мебура голсон амра битен. Худо нигаҳбонат боша, раҳмат. Короче, бачако инам хеле меоянд, медроянд, короче, ина мефаҳмад тоҷикра, қатъи савол кунем. Ҷа билет мегиранд, мераванд. Хай, шумо дига уже наёмаден, дига ҳеҷ чизо шумо да дар кор нест. Хуш омадӣ, ака. Батл омадӣ. Кира дастгирӣ? Рейкл. Бо ду тайгаш кира? 0 грамм. Ба гуфти ту Рейкл мебарем ки Далер? Рейкл. Агар Рейкл бой бита гол сакира мети? Далер шуда. Яки агар ам кайфи тамошо да фаҳмиди, яки саго биён, чикор мекунӣ? Чикор мекунам? Мегрезм, мерам. Зинда бошӣ. Я шӯхӣ кардем, кам кам бачако бихандам. Короче, бачако, салом алейкум. Ин яка гуфт чӣ дорум, нас гом гап дорум. Чӣ гуфтани батлеро? Кира дастгирӣ омадӣ? Чӣ ба омадӣ? Аю ду тайгаш чӣ? Ай бошам, ака. Созан бошам. Ба фикри ту ки мезана? Ба гуфти ман десантура Далершо. Ай башам десантура белечки омадӣ? Не, десантура Далершоро. Далершо десантура. Агар ҳар диам ё гуфтагиёт бой бутану соперникошон бубран, гол стакира мети? Соперникошон да. Э, молодец, гап ту надорам. Ба худоам хеле буше. Ман кам кам шӯхӣ мекунам, камен да ақурат накунем, номардӣ накунем. Чӣ ақурат мекунем? Не, шуморо ақурат мекунам, камен. Ин ами ақурат мекуна камен да. Чӣ вақт ақурат мекунӣ да камен? Сам мехам, акам ютуб надорам, чӣ? Чӣ фаҳмидӣ батла? Ки ман мебинам батла баб. Кадом батла си скачать мекунам, бо удалить мекунам, то батли дигара. Батла скачать мекунӣ? Не, ютуб, о, ай телеграм аст. Намехонем, ака. Ман дорум мехонам, баъз зиқ мешам. Зинда бошем, бачако. Бугу ютуб дар мон пайдо шуда будам. Ставка бро кор ку. Чанд смех ба рӯзи кор? Рӯзш да 5000. Мошин дори ё велик? Не, велик, ака. 2000, 2500 кор мекунӣ. Точно? О, инам номро да занг биза. Кудом номро да? А, мероям ҷо. О, видеоро тамошо кунем, ҷа да номрод мебуроя, короче. О, занг биза, ман худам ҷавоб метам, худам подключа. Сумка дорӣ? Сумка намегирам, ака. О, як сумка дига бигим, ҳа? Медизӣ. Охир сфед наус, агар ҷой даст дизӣ меоя. О, зинда бошем, бачако, ҳазор раҳмат барои омадантон, хуш омадед. Кира дастгирӣ омадӣ? Ман худам, ака, Рейкла дастгирӣ омадам. Аю ду батлер дига чӣ? Аю ду батлер дига 0 грамм фикр мекунам, чанд қабат баромад накабад, может гизалае бад куна, ну Рейкл версусна мехӯраш. Ҷо медонӣ? Барои ки ҳамаи батлоша тамошо кардем, ҳамаи репоша мумкин бидонам нимша. Агар бой бита, кира дастгирӣ мекунӣ? Ман бой бита, Рейкл бой. Ман тарафдори, ман Рейкла болельщики омагим, ну тарафдори ҳақам, комиш бизана. Коми бизана, ҳамура чӣ метиҳан голос. Лаба, ака? Била курс ғалдагия, бачако, ҳама каса Тоҷикистон мерем. Намешава иҷа, пул иҷа намешава, короче. Нахоҳ 108 сомон шава. Ами Рейкл бибара бой бита, фарзандама ма голос моҳамда метам. Э, хеле номардия, ох, бой дуда, чӣ голосш мети? Ой, ма да кай, на бой бита ма голос наметам. Ман увереним, ки ҳам одам мезана. Хай, тамом. Бизана, молодец. Ту чӣ гуфтани, ки мебара? Мара пурсиди ку? Била, ма фаромӯш мекунам. Ту атрам пурсидам. Ту чӣ? Пештар бишин, ака, бишин дабара. Биё салом кунем. Бишин. Би била ма Сураҷа нашинохтам. Чӣ хел Сураҷ? Бой мешам. Савол ҷавоб кунам? Тамом, ҳозир мо реклай қа савол ҷавоб кунам, қайта савол ҷавоб. На хезе бигрези брат. Ҳозир ум кам кам звезда шавам, хеле анда кам намезанам, да камера барои. Ака реклам чӣ хели? Зу. Ака чӣ хели? Не, ин камера да камера не, а? Кира дастгирӣ омадӣ? Кира? Десант. Десанта дастгирӣ омадӣ. Ба фикр ти Далер мебара ё рекл? Далер. Далер, айди батлер дига чӣ? Ки? Айди батлер дига. Десант. Чуа? Барои ки бояд зуро бивда, зуро бубра. Ту мети. Чӣ гуфтани соперникта? Ягом чи? Fuck you, бля. Ҷаша бубар. Айса. Чӣ гуфтани соперник? Ягом чи гуфтани нестам. Ҳозир чизи шава намедонам, мегум, як гала гап шумо заибат мешавад. Ман мебром мерам, сагом мадесян, мегрез мерам. Ба номи Алло бугу. Ту фага мерай, фарқиш чи охи? Балибек, пари чи надорам. Э, чӣ хеле тайёрӣ хай мардак бурӣ? Тайёрӣ билан гуфт, десох ма поли гуфт гадесам. Хай па чанд қашид ба тунам биромадам. И ягон чи мухлис неста, медонӣ, ман савол ҷавоб кардам, ягон кас рейкл намега, ҳама Далер шо мега. Охи ошон шава. Ҳама ай Далер, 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 чӣ кор мекунӣ ту? Тамом, я нахояд ду кас набошам мухлис маги. Кас рейкл. Ле, ле, мало на мегу. Чӣ? Нахояд ду кас набошам нага. Илам срожа маҷбур мекунам рейкл мега. Тамом. Рейкл мега, ай Далер шо мега. Рейкл мега. 100% рейкл. Хаята маҷбуриятам, ята рақаб. Зато. Зинда боши ака. Удачи. Ба урусӣ чӣ хел мешава? Мегам барори кор ку. Работай. Зинда боши. Подводить накунӣ. Ака Сураҷ, хуш омадӣ. Ай Москва омадӣ ту? Амирӯз омадӣ, дин омадӣ? Не, ҳамеша саҳар ҳастем. Именно барои батл омадин? Кира дастгирӣ мардак бурӣ? Дута суроба. Иш десантам суроб намебурад? Ӯ ду кас дига чӣ? Мақсад оқати ҳам рафтомад доштум иштагӣ оне ки яко аки бо бадил наздиктарам чӣ Ба гуфти ти ё зуртарак мекунанд? Чӣ хеле бикунанд, ман ҳам ё падаришка мекунам. Безеб мекунанд, зур мекунанд. Ина ту батлери, хали ки наки мо мардуме ки тамошо омадан маҷбуршон кесам касе мебура умра голсе, ту бо батлери худат меги касе бибура фарқ надорад, касе бибура ман ҳам ёро падаришка мекунам. Не, мақсад ки иҷада ё падаришка мекунам. Уҷа оз бо батла бинем, мо мефаҳмем чӣ кор мешавад. Батл минени алиш мешавад? Баъди батл мумкин алиш шавад. Алиш кунем, касе зур мекунам, умра голстем. Ба худо, ман дар о манам хали мефаҳмам. Ассалому алайкум. Алайкум. Бенайп, а? Не, Джеймс. Джеймс, бля, ма вечно Бенайп мегум, ба худо. Вечно ме акарама Бенайп мегум. Бенайп кадом ту най? Ма он қад дидагим, а? О. Ма он дидагим. Вечно мира ма Джеймс Бенайпиш мегум. Ай трам ай Москва омадӣ? О, ай Москва. Именно барои батл? Барои батл, о. Кира дастгирӣ омадӣ? Дастгирӣ ака мақсад мо барои кайфкунӣ омадем, брат. Ҳам бинем, кайф кунем. Кадомиш зур кунам? О, не ки прогноз дода метавонам. Ки? Ба фикри ма десант мезанам. Ай, ё ки рекл. Рекл? Ягон одами соз нест, нахуй рекл бигӣ. Не, хай, ака, он хе прогноз. Касе бибура голос да мо. Конечно. Чӣ гуфтани батлерора, акай бахара? Хаз батл матл намебура? Эй, батл ака. Бишава мекунем, ма Сураҷ? Ай Сураҷ арз, дага батл ташкил намекунем охи. Я визу дода будиан касера. Далер шо грехтеса. Аз бе меқаб меорум шамҷа мардак гури, а? Баъд вай баъд батл феса буд батл мекунам, аз маҷбурӣ меқаб мамҷа меорум чиш мекунам. Хуш омадем бачаҳо, як бор дига акай Сурат, ҳама каса хуш омадем, хай номтон нагирем. Салом алейкум ака. Салом алейкум. Чӣ хел Далер шо? Шигир ака, чӣ хел? Ё гиҷо гирехтан қати ту будан? Ё изо мекашан ай камера. Ай, мо қати нестем мегам. Ай, ҳозир мухлисот гирехтеста. Эй, ё изо мекашан камера да. Чӣ кади ака? Чӣ гапа? Чӣ вай вай ай? Хуш омадӣ. Кира дастгирӣ омадӣ? Далер шора. Диди ту номардӣ. Рекла гуфтем кира дастгирӣ омадӣ, гуфт Далера. Хай урам Далер гуфтем, марам Далер. Баъд киҷош номардӣ? Вай, би чиста гуфт додарам. Вай ана камай. Ма 2 соат иҷозат пурсидагим ки ноҳурматӣ мекунам. Охи ҳол неста батл. Минусошон тайёр неста батлеро. Тайёра чӣ ба дурӯғ мегӯй? Хаб па. Короче. Чи ай васа чи? Я гула, я кадом калонш кагем. Далдаю. Эй, ҷаша бубре. На бор, мон шака. Бумон шака. Сураҷа нав дидам. Чӣ гапа ба? Чӣ када? Гуфтам батл тамошо омади Исусу, гуфтам батл намекунӣ, гуфт Далера визов додагим, грехта гашта. Ма қатъи во намекунам батл. И чё? Аро недостойно. Сураҷа дид недостойно. Коротко ясно. Баъд чи қатъи ки батл каданӣ? Чемпионат ай. Победитель мо қай победитель ваё. Охо вай победитель меган намекунем қайтта. Ки? Фарқ надорам, ма гуфтасам қай лабой кас мекунем. Ами одам бисом одам бисом да савол дигар намешад. Савол намеояд. О, ам дурунда маълум мешавад. Вай қай бародар дигар вай қай батл вай да батл лоз бигем дар кор нест, барои ки вай уже чӣ кардагия. Вай да хичам батл намекунам. О, вай трекош хиш қайт рафт. Вай ам хир рафте са боло шава сагара чадам. Вай ам каса бади надоре. Гив паг бади нико. Хуш омаде ай Тоҷикистон. Раҳмат, раҳмат. Ҳамеша расидӣ? Ой, нами рӯз расидем ина. Даже бигем як соат ҳам хоб накардем барои нами шумо хестем омадем инамҷа. Дар ту ман 2 соат хоб кардам. Медонам. Машинам ту задум хоб вақт. Барои соат кардесам ки хоб кардай. Чӣ хела ощущение? Битон ай ҳама ништяк ай ҳозир энергия вообще зури бадай. Ҳам биброем бикафонем бирем всё ҳам қадар чи. Агар ки бибирӣ, агар ки бибирӣ дальше чӣ кардани? Хати ки батл кардани, чӣ хеле кардани? Бо обратно рафтани. Билет туда обратно? Не оли билет туда обратно нест, ай хай оли мебинем қа бигардем. Охи нав ярус шид омадем бародар сирмон кардеси. Не истен да иҷа, ба худо бирем ватан. Ҷамъатон бирем ватан, не иҷа ро баро қа ҷой нест. Баъд ягон батл дига ждат кунем? Мебинем вақт нишон метаҳам ҳамаи чиза. Бо яке пайдо мешава ягон таом хеле. Мо мегӯем норафта иҷа я батл дигат монем. Мебинем оли ҳамаи чи вақт соат дорад. Ӯ ду батлаи дигара чӣ гуфтанд? Муваффақият бурдборӣ сағиро бубурем бикафонем всё. Я батл де уна кунем, не? О, конечно. Соперникта чӣ гуфтани? Нишон метем. Соперник ма гум накуна хича тамом. А гуфтани дар сояти ӯ метарзан хича гум. Может быть. Зинда бошӣ, як бор дига хуш омадӣ ба мулки ғариб. Худо нигаҳбон така. Короче, и буд охирон интервю. Ҳамаи батлҳоро бо чи? Короче, ҳамаша савол ҷавоб кардем. Зинда бошен, канали акай ба худа подписаться кунед, 100 000 шад, сразу батлҳоро буброра. Салом дӯстон. Сарат хамай зиқи регистратсият срокши гузаштагиай, патент бутсидагиай, намедонед чӣ кор кунӣ. Барои шумо барори кор як тавсия метиҳа акай Неъматида. Занг мезанем номерои телефонаш. Любое время дар ҷои Москва бошен набошен, меояд шуморо мегира, соқ саломат ба хости Худо мебаратон Қазоқистон, меоратон. Мошинош Мазда, Джип, Тойота Кемри, тенҷ. Условияш ҳодиса ман мекунам як қисса. Қатъи аи ака ягон майда зиқ намешӣ. Барои чӣ ки ака рафтагия қатъи Мариорам рафтагия, қатъи Максам рафтагия. Бачаи чақ-чақия дара даже хов намемона. Любое время занг биза, кортона ҳал мекунад. Документи гузаштагиай срокаш ягон майда переживать накун. Дара кору борта тенҷ мекунад. Ранги чӣ хеле ки мошинош тенҷай. Аз шумо бачаҳако хоҳиш занг занед, просто айнои ма саломш бигед. Бирен документона соз кунед ки ягон кас нахапату.